پسری قربانگولی بردیمحمدов президенти Туркманистон номзади интихоботи президентии 12 март шуд. Сардор Бердимуҳаммадовро рӯзи 14 феврал дар анҷумани ҳизби ҳокими демократии Туркманистон пешбарӣ карданд. пеш аз ин қурбонгулӣ Бердимуҳаммадови 64 сола ишора кард ки аз мақомаш меравад ва роҳро барои ҷавонон боз мекунад. пеш аз ин барнома аз раиси бахши туркмании радиои озодӣ Фаррух Юсуфӣ пурсидам ки чаро ин тасмим ҳоло гирифта шуд? Ну, во-первых, надо сказать, что транзит власти в Туркменистане происходит уже давно. Аввалан бояд гуфт ки гузариши қудрат дар Туркманистон солҳост идома дорад ва аз замоне ки раиси ҷумҳур Бердимуҳаммадов писараш Сардорро муовини нахуст-вазир ва дар дигар мақомҳои калидии ҳукумати Туркманистон таъин кард. онче ки дар ҳафтаи гузашта ва чанд рӯзи ахир сурат гирифт, ин марҳилаи охирини гузариши қудрат аст. барои чӣ ҳоло сурат гирифт? зоҳиран барои он ки ҳодисаҳои Қазоқистон раиси ҷумҳури Туркманистонро нигарон кард ки агар сари вақт барои супурдани ҳукумат ба ягон нафари бисёр наздикаш қадам набардорад, мумкин аст он чӣ ки ӯ мехоҳад сурат нагирад. ба ғайр аз ин, онҳо шитоб доранд интихобот зудтар баргузор шавад. медонед ки то интихобот камтар аз 4 ҳафтаи дигар боқӣ мондааст, ҳарчанд чанд рӯз пеш онро эълон карданд. сабаби ин зоҳиран он аст ки ҳоло тамоми таваҷҷӯҳи ҷомеаи байналмилалӣ ба самти Украина равона аст. онҳо мехоҳанд оромона корашонро анҷом диҳанд. Вокруг Украины, и они под шумок хотят это быстро провести. таҳлилгарон мегӯянд бо шинохт аз шароити сиёсии Туркманистон шубҳае нест ки Сардор президент мешавад ва саволи дигарам аз Фаррух Юсуфӣ ин буд ки оё омадани Бердимуҳаммадови хурдӣ дар Туркманистон ва барои мардумаш чизеро тағйир медиҳад? Да, выборы, несомненно, скорее всего, закончатся его победой. маълум аст ки дар интихобот Сардор Бердимуҳаммадов пирӯз мешавад ва барои донистони ин мутахассис будан ҳам шарт нест. агар ин суолро аз як пиразан дар бозор бипурсед, айни посухро ба шумо хоҳад дод. Туркманистон аз ӯ чӣ интизор дошта метавонад? ба фикри ман ҳеҷ гуна тағйироти мусбат дар зиндагии туркманҳо ба вуҷуд намеояд. худи Сардор Бердимуҳаммадов дирӯз дар анҷумани ҳизби демократии Туркманистон ки номзадиашро ба мақоми раиси ҷумҳур пешниҳод кард, ваъда дод сиёсатҳоеро идома медиҳад ки падараш дар 15 соли гузашта пеш мебурд. Бердимуҳаммадови хурдӣ ҳамроҳ бо қудрат аз падараш кишваре бо иқтисоди вайрон, кишвари бенавоиро мерос мегирад ки дар он сатҳи зиндагии мардум ба ҳадде поин рафт ки худи туркманҳо мегӯянд дар кишвар гуруснагӣ аст. ин вазъро чӣ гуна метавон ислоҳ кард? ман бовар надорам ки Сардор Бердимуҳаммадов роҳи ҳалли ин масъаларо медонад. Ситуацию исправить, я не уверен, что Сардор Бердимуҳаммадов знает рецепт выхода из этой ситуации. Фаррух Юсуфӣ раиси бахши туркмании радиои озодӣ дар бораи пешбарии писари Бердимуҳаммадов ба интихоботи президентии ин кишвар буд.